пеш аз оне ки видеороликро оғоз намоем мехоҳам хотиррасон кунам ки дӯстони мо аз ширкати 1x барои шумо имконият медиҳанд ки бо варзишгарон ва дастаҳои машҳур дар якҷоя бо ғолибияти онҳо бурд кунед. барои ин дар силкаи комментария закрепидшуда даромада регистратсия карда бозӣ намоед ва бояд қайд кард ки коэффициентҳои баланд танҳо бо силкаи мо. салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия метавад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. яке аз варзишгарони машҳури ҷумҳурӣ Муҳаммад Наимов вазни худро кард ва маросими рӯбарӯ низ гузашт. акнун муҳорибаи Муҳаммад Наимов бо варзишгари гаитӣ Аливей Мурад барои камарбанди Титан FC дар Майами дар вазни сабук худи ин бегоҳ баргузор мешавад. муҳорибаи Титан FC 67 бегоҳ соати 4:30 ба вақти душанбе ва 2:30 ба вақти Москва оғоз мешавад ва прямои эфири ин муҳорибаро шумо метавонед дар сайти ufcfightpass.com тамошо кунед. ман ҳатман силкаи прямои эфира 1-2 соат пеш аз оғози турнир дар телеграм каналмон мемонам, то шумо вақти зиёдатӣ барои кофтан сарф накунед. барои ин ба силкаи телеграм канали мо ки дар описани ҳамаи видео аст даромада подписатсия кунед ва прямои эфири ин муҳорибаро бо ҳузур тамошо кунед. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр. رحمت برادران که اومدن من رو دستگیر کردن. Let's go. داشت میریم.